пӯшида нест ки дар шароити кӯҳсори тоҷикистон соҳаи роҳу нақлиёт аз соҳаҳои калидӣ ва афзалиятнок ба шумор меравад, зеро тамоми минтақаҳои мамлакатро маҳз роҳи мошингард ба ҳам мепайвандад. ҳарчанд роҳҳои ҳавоӣ ва роҳи оҳан дар ин самт истифода мешавад, вале қисми асосии интиқоли молу коло ва ҳаракати мардум аз самте ба самте маҳз тавассути роҳи нақлиётгард сурат мегирад. бо назардошти ин муҳимият, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолӣ ба рушди ҳамаҷонибаи соҳаи роҳдорӣ таваҷҷӯҳи хоса равона намуд. дар рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ дар самти роҳу роҳдорӣ мушкилоти зиёд ба миён омада буд, бахусус сокинони минтақаҳои водии Зарафшон, ки тавассути ағбаҳои Шаҳристону Анзоб ба вилояти Суғд ва шаҳри Душанбеву дигар минтақаҳои кишвар сафар мекарданд, дар мавсими тирамоҳу зимистон ба мушкилоти печида рӯбарӯ мешуданд. дар зимистон ҳаракат дар ағбаҳо таҳдид ба ҷони инсоният мекард. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва азму талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин монеаҳо дар соҳаи роҳу роҳдорӣ бартараф ва бехатарии ҳаракат дар ин масир таъмин карда шуд. амалӣ гардидани ҳадафҳои олии давлату ҳукумат, раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ натиҷаи возеҳи тадбирҳои андешидашуда дар соҳаи роҳу роҳдорӣ мебошад. ҳамин тавр бо кӯшиш ва тадбирҳои андешидаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои муҳиму саривақтӣ дар соҳаи роҳу роҳдорӣ анҷом дода шуда, дар муддати кӯтоҳ нақбҳои Истиқлол ва Шаҳристон мавриди истифода қарор гирифтанд. ин дастовардҳои муҳим моро аз бомбасти коммуникатсионӣ то андозае раҳо намуд. баъдан марҳила ба марҳила роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ, маҳалливу дигар иншооти соҳаи роҳдорӣ таҷдиду барқарор гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми худ ба Маҷлиси Олӣ қайд намуданд, ки барои таъмин намудани рафту омади бемамониати мусофирон ва ҳамлу нақли молу маҳсулот дар тамоми фаслҳои сол байни минтақаҳои кишвар, инчунин раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он 59 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 24 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, 2400 километр роҳ, 326 пул, 6 нақби мошингузар ва 219 километр роҳи оҳан сохта ба истифода дода шуд. бо амалӣ намудани корҳои зикргардида, мо соли 2017 ба яке аз ҳадафҳои стратегии худ ноил шуда, Тоҷикистони сепорчаро ба қаламрави воҳид табдил додем ва тавассути доълонҳои нақлиётӣ бо кишварҳои ҳамсоя ва дигар мамолики дуру наздики хориҷӣ пайвастани онро таъмин намудем. дар паёми сарвари давлат ба Маҷлиси Олӣ гуфта мешавад, ки ҳукумати мамлакат бо истифода аз тамоми имкониятҳо ҷиҳати ҳалли масъалаҳои бунёду аз навсозии роҳҳо мунтазам чораҷӯӣ карда истодааст. имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт татбиқи 13 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумӣ зиёда аз 11 миллиард сомонӣ идома дорад, ки барои ба кишвари дорои шароити муосири транзитӣ табдил ёфтани Тоҷикистон мусоидат мекунад. дар 5 соли оянда, яъне солҳои 2022-2026, боз сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингарди Гулистон Фархор, Ҷалолиддини Балхӣ Қубодиён шаҳри Туз, Данғара Гулистон Кӯлоб, Рӯшон Хоруқ Кулма, Хуҷанд Кони Бодом ва Хуҷанд Аш оғоз мегардад. дар давоми солҳои 2022-2026 зиёда аз 1000 километр роҳҳои мошингард, 53 пул, 7 нақб ва 5 доълони зидди тарма бунёд карда мешавад, ки қисми зиёди онҳо дорои сатҳи байналмилалӣ мебошанд. дар вилояти Суғд бо шарофати истиқлолияти давлатӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт корҳои муҳим ба анҷом расонда шуд. дар ин давра дар ҳудуди вилояти Суғд 3 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумӣ зиёда аз 2,1 миллиард сомонӣ татбиқ карда шуд. дар натиҷа 459 километр роҳҳои мошингард таҷдиду бунёд, нақби Шаҳристон ба дарозии 5253 метр, пули мошингузари Ваҳдат дар шаҳри Хуҷанд ба дарозии 427 метр ва пулҳои хурду бузурги мошингузар таҷдиду нав сохта шуда мавриди истифода қарор гирифтанд. дар асоси маълумотҳо дар вилояти Суғд масофаи роҳҳо наздик 8180 километрро ташкил мекунад. аз ин миқдор 737 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ, 358,9 километр роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва боқӣ монда бошад роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаву роҳҳои байни хуҷагӣ арзёбӣ карда мешавад. аз соли 2020 ба ин сӯ дар соҳаи роҳу роҳдорӣ пешравиҳои зиёд ба чашм расида, дар ин ҷода корҳои муҳиму назаррас анҷом дода шуд. аз ҷумла роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ ба маблағи 295,9 миллион доллар таҷдид гардид. қобили қайд аст, ки 278,9 километри он дар қаламрави вилояти Суғд мебошад. роҳи мошингар ҳамчун раги хунгард тамсил мешавад,
зеро бе мавҷудияти роҳ рушди соҳаҳои дигар тасаввур намудан ғайриимкон аст. аз ин хотир дар асоси дастури сӯхборишии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти суғд ба масъалаи роҳу роҳдорӣ таваҷҷӯҳ равона шуда, ҳар сол бо ҷудо гардидани маблағҳои зарурӣ ҳолати роҳҳо ба эътидол оварда шуда бехатарии ҳаракат таъмин мегардад. аз рӯи таҳлилҳо бармеояд ки танҳо аз соли 2010 то соли 2021 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд наздик 20827 километр роҳҳо таъмиру тармим карда шудааст. дар ин давра аз ҳисоби маблағҳои равонанамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд 404 километр роҳҳо аз таъмири асосӣ бароварда шудааст. тибқи нақшаи тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 300 километр роҳҳо пурра мунфаш гардиданд. қабули барномаҳои давлатӣ ба рушди соҳаи роҳдорӣ шароит фароҳам овард. қобили қайд аст ки соли 2014 дар вилояти суғд барномаи вилоятӣ соли 2014 соли роҳҳои обод қабул гардида буд ва минбаъд дар доираи ташаббусҳои нек роҳҳо обод ва дили мардум шод гардид. дар баробари маблағгузории ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва мақомотҳои маҳаллии шаҳру навоҳӣ, соҳибкорону саховатмандон низ дар таъмири роҳҳо ва бунёди кӯпрукҳои мошингузар саҳми назаррас мегузоранд, зеро анҷоми ин амалҳои хайр подоши зиёд дар пай дорад. гузашта аз ин, саҳм гузоштан дар ободии як гӯшаи ватан қарзи инсонӣ буда, соҳибкорону саховатмандон дар пайравӣ ба сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳҳои маҳаллии худро обод мекунанд.